Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи «Ангур ва боғ». Имрӯз 30-уми ноябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ҷамоати деҳати Навобод, деҳаи Пушкин. Ҳозираш, ҳозир номаш чи? Пушкин, номаш Пушкин. Дар яке аз гармхонаҳое, ки ман фикр мекунам, дар Тоҷикистон, мумкин дар Ӯзбекистон ҳам намунааш набошад ин хел гармхона. Гармхона 43, 44 ба 107. Ва ин лимонҳое, ки мебинед, ки ин хел бастагӣ, ин лимонҳо соли 23 шинондан, 24 ҳам хел бастагӣ. Барои бовар кунед гапи мара, нагӯяд, ки дурӯғ мегӯяд. Ҳозир навори ҳамин сохтмони ҳаминро нишон дидам ман дар интерваяш. Соҳиб ҳамин деҳқонро болош менависонад, ки навор кай шудааст: баҳори 23 ва шинонданаш 23. Ин нигоҳубинро бинед дар ин ҷо, ин бастани лимонҳои якдусоларо бинед, калони лимонро бинед. Насиб кунад, оша шавад. Ин лимонхонаро бинед, ки 44 метр ба яксаду чанд метр, ҳамхалин панҷта ҳаст дар ин ҷо. 2 гектар лимонхона дорад, 2 гектар. Бинед, ки байни лимонхона дар дохили ҳамин ҷӯйбори об рафтодааст, ҷӯйбори об рафтодааст. Ҳам истифода мебарад инҷа, ҳам дигар ҷо. 3 метр, акун я худатон тасаввур кунед, ки 3 метр замин хандақ канда шудааст. 44 ба 107 тахминан хандақ канда шудааст. Ин лимонҳо бисёраш мана оли як қисмаш надорад, барои он ки ин хай ҷавон лимон аст, 23 ки шинондагӣ бурдан. Як қисмаш надорад, як қисмаш чунон дорад, ки ина бинед, 30 кило бор дорад, ки якум сол бастагӣ. Мо дигар хандақҳо оли тамошо карда дидем, ҳар як ози бо навор нишон метиҳем, ва ё 50-60 кило доранд дар як хандақаш. Хандақи майда, ин ҳавли калон аст. Дар як хандақи 20 ба 100, намедонам, ҳозир пурсидам, 1000 ниҳол лимон дорад, ки ҳар яктааш на кам аз 50 кило баста шудааст. Оле мо дуюм наворро нишон метиҳем. Якум наворро ба шумо нишон додани ҳастам, ки касе, ки мехоҳад, орзу дорад лимонхона кунад, омада аз ин лимонхона санҷида бинад, чӣ хел сохтан дар кор, чӣ хеле ки имсол қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шудааст барои парвариши ситрусӣ. Ин амали ҳамон қарор аст. Ва маро таклиф кардан дар ин ҷо, ки боз мехоҳанд ҳамхелин хандақ се-чорти дига созану мандаринҳое, ки ман мебиёрам, апелсинҳое, ки ман мебиёрам, ҳамхелин боз боғҳо бунёд кунанд. Ҳама омадем барои маслиҳат. Инҷо маслиҳатҳоро метиҳем. Агар ҳамин хел хандақҳо кунанд, агар мандарину апелсинҳо кунанд, агар Худо хоҳад, ба монанди ҳамин хел лимон, апелсину, мандарину, лайму, кумкувату помела зиёд шавад, мо аз хориҷи кишвар ҳамин ситрусиро намебиёрем. Содироткунанда мешавем, воридоткунанда намешавем. Инҷо албатта печка мондагӣ аст, яъне бухорӣ, барои мабодо, ки агар хунук шуда монад, бо ин таҷҳизот гармӣ медиҳанд. Дар ин ҷо бо ҳезуму кумур алов мекунанд ва гармӣ медиҳанд. Ҳамихали печка ман дар ин ҷо дута дута дидам. Дар ҳамин дута дар ин ҷо, дута дар он ҷо. Ин муҳандисаш чунон муҳандиси зур будааст, ки бо истифода аз ақли расо, аз муҳандисӣ чӣ хел кардааст, то ин ҷо кардааст. Мобайнда мана якта аз бетон сутун карда, дарунаш ҷӯйбор кардагӣ. Болои ин ҳамон оҳанҳои болои лимонхона, яъне хандақ, хоб рафтагӣ. Боз якта аз ин тараф, якта аз он тараф, дар масофаи 10 метр, 10 метр, як, 20, 10, 20, 30, 40 сутуми оҳанӣ асту ҳамин аз болоаш пӯшида шудагӣ аст. Ва баъд бинед, ки таги ана ҳамон клёнкаҳо Яъне пластикҳо ба забони намедонам, ки клёнка пластик мегӯянд, чӣ мегӯянд, тиреза мондагӣ. Ин лимонҳо, фикр мекунам, 2 сол пас як то ин мумкин то 200 килоа бандад. Ва тарзи шинонданашро мегӯям ба шумо. Мана, инҷа нишон диҳед, 4 ба 4 шинонда шудааст, чунки ин соҳиби лимонхона дурфикр будааст, шахси бисёр ба маърифат будааст, доно будааст, чунки ин калон мешавад ва ҳар якта ин 200 кило мумкин бандад, 300 кило бандад. 4 ба 4 шинондааст, ки ҳамин кор осон шавад. Ҳар солӣ ҳамҷо меканаду пору мехобонад. Бо имсол гуфт, ки инҷоро истар меканем, инҷоро пур мекунему инҷо пору мехобонем. Аз ду тараф ҳамин хел мебиёяд ва ба байни 3-4 солда поруро мана ин 2 метр пас ин тараф мерезанд. Ва ҳозир меравем, нишон метиҳем, дар куҷо поруи тар об мешавад. Ҳар сол инҷа бо амафос метиҳанд, нитроамафос метиҳанд. Ва ҳозир мерем, навор мегирем, поруи тар аз куҷо даромада, об шуда мебиёяд. Мана, ҳозир мо қарор дорем дар пеши махсус таҷҳизот ё зарфе, ки аз бетон сохта шудааст. Аз дар ин ҷо, ана аз ҳамин дарича, тиреза поруи тарро мепартоянд ва ана аз ҳамин қубур обро сар метиҳанд, дар ин ҷо мешӯранду мешӯранд. Баъд ана аз ин ҷо буромада ба ҷӯяҳои лимон пахш мешавад, яъне меравад. Дигар доруҳоро маҳлул мекунанд дар сатилу обдон мерезанд, сар метиҳанд, меравад. Боз як бор такрор мекунам, ки кадоме агар ки мехоҳад лимонхона кунад, як фикр карда омада тамошо кунад. Инҷо ман адресшо гуфтам: деҳаи Пушкини, ҷамоат деҳоти Навободи, ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. Ана, ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворе аз ин гармхона. Ҳозир мо мерем дигар гармхона бо лимонҳое, ки ин дусола лимон, бо лимонҳое, ки 3-4 сола шудагааст, аз вай навор мегирем. Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум! Имрӯз 30 ноябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Пушкин, ҷамоат деҳоти Навобод, дар гармхонаҳое, ки бо тамоми санъаташ сохта шудааст. Дар он ҷо лимонҳои беҳтарин парвариш меёбанд. Лимонҳое, ки мебинед, соли 21 шинода шудааст. Бовар кунед, 21 аст. Ман ҳамон наворҳоро ҳамаш пеш аз он ки инҷа дура навор кунам, ман тамошо кардам, ки кадом сол сохта шудааст. Ин 21 ва пешангиш 23 буд. Ва мебинем, ки дар соли 21 ин дарахтҳо 21, 21, 22, 23, 3 сола, мана чорум солаш афзудааст ва чунон бастаанд, ки инҳо сар ба гӯш пури лимон аст, сар ба гӯш. Офарин ба соҳиби ҳамин корхона, лимонхона. Лимонхонаи мазкур 40 ба 100 будааст, 1000 дона аз ҳамин лимон шинода шудааст. Ин ҷо лимонош наздик шинода шудааст, ҳар як 1.5, қариб 2 метр. Ба соҳибаш гуфтааст, ки яктагиашро аз ин ҷо мегирам, чунки барои лимоно калон шавад, нағз нашунаму ёбад, нағз тият гуфта, яктагиашро аз мобайнаш мегирам гуфтааст. О пешангӣ наворда 4 ба 4 шинондагӣ буд, чунки аз хатогӣ, ки дар ин ҷо кард, хатогиашро ислоҳ кардааст, 4 ба 4 шинондааст. Ва ман ҳозир мебинем, ки чӣ хеле лимонҳои беҳтарин аст. Ина бинед, хуша хуша бастагӣ. Ина бинед, чӣ хеле ки ман такрор кардам: кадоме мехоҳад лимонхона кунад, омада бояд аз ҳамин ҷо таҷриба гирад. Ягон алафи бегона нест, сари вақт побел кардагӣ, сари вақт алафро гирифтагӣ, болашро аллакай пӯшондианд. Ва ин лимонҳо аллакай имсол ҳам лимон ба фурӯш нағз меравад, чунки хунук задаам пас лимонҳо ҳоли ҳамашон барқарор нашудааст. Лимонҳои мардум бо пули нағз бояд ба фурӯш равад. Ва инро бинед, ин ҳам ин меъёре мебошад. Ва бастанашро тамошо кунед. Ҳамдиёрони азиз, ин дар 3 солагӣ буд шудагишу 4 солагӣ рафтанашро ин хел бастагӣ бошад. Акун фикр кунед, ки дар 7 солагию 8 солагиш чӣ хел мебандад. Бо ин нигоҳубин, бо ин ғизотиҳӣ дар Тоҷикистон лимӯпарвариро дар ҳамин хоҷагӣ ба сатҳи олӣ расондаанд. Ман бовар намекунам, ки дар хориҷа ҳамин хел тонанд, берун аз Тоҷикистон ҳамин хел лимӯпарварӣ тонанд. Наметонанд. Акнун мехоҳанд мандарину апелсину кумкувату лайму помеларо ҳамин хел ба роҳ монанд, ки ман то ҷон дорам, хизмат бароям хел одамо мекунам, ки ҳамин хел боғҳо обод кунем, Тоҷикистони мо пеш равад, давлати мо бой шавад, давлати мо бақувват шавад, пурқудрат шавад ва сари мо дар назди дигар давлатҳо баланд шавем. Баланд ҳастем, бо баландтар шавем. Ҳамдиёрони азиз, дар ҳамин лимонхона, яъне ки гармхонае, ки мо ҳастем дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, дар он байни лимонҳо якта ниҳоли мандаринам омадааст. Ина бинед, чӣ хел мебандад. Ва инро дида, соҳиби ин лимонхона барои мандарин маро таклиф кард, ки мандарин месозему мандаринхонао бин. Дар ҳақиқат, ино бинед, чӣ хел бастагӣ. Худо чунон додааст дар натиҷаи меҳнат ва ин бачаҳо, ки роҳат мекунед. Ана, ҳамдиёрони азиз, худо хоҳад, мо дар ин ҷо дастгирӣ мекунем, ниҳолҳои мандарини беҳтарин ва апелсину дигар чизҳои беҳтаринро мебиёрем ва обод мекунем. Ҳамдиёрони азиз, шумо ҳам ҳаматон ҳаракат кунед, соҳиби як чиз шаветон, ҳамун пули будагиро як чиз созетон, як камтар масрафро кам карда, як чиз сохтан дар кор барои хонаатон ва худатон, як корхона кунетон, як манбаи даромад созетон. Ҳар сол ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанам як кори нест. Агар аз муҳоҷирати меҳнатӣ пул ёбетон, кам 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 ақиб монда, барои худатон як манбаи даромад созед, як бизнесча созед, лимонхона кунед, мандаринхона кунед, пистазор кунед, 2-3 сотиқ чойлоби ангури мавизӣ кунед, ангури тар не, ки барое ки бачаҳои Турсунзода қад шумо баромад шуда наметонед. Ман дар пешам истодаги хан истодааст, чунки тар мевада Турсунзода намемонад. Мо конкурент. Мавизӣ кунед. Маслиҳати ман, ангурҳои мавизӣ ман овардам, навъи ангурҳои мавизӣ мавиз кунед. Мана ҳозир ҳамҷа мепурсам, ки мавиза аллакай рафт ба савдо? Мавиз рафт ба савдо, дуруст? Номатон чӣ, ҷураҷон? Иброҳим. Иброҳимҷон, набираи Ҳоҷи Камол. Ҳоҷи Камол, тамошо омадагӣ. Иброҳимҷон, салом алейкум, хуш омадед ба гурӯҳи ангур ва боғи мо. Ман ҳозир ҳамҷа шинос шудам Иброҳимҷон қатӣ, набираи Ҳоҷи Камол, аз Турсунзода омада. Лимонхонаро, таърифи лимонхонаро шунида омадед ме? Тамошо омадед? Не, мегирем. Лимон мехаред? Мо 40 тонна мегирем, иншоалло. 30 тонна мехаред? 40 тонна, ду фура. 40 тонна, ду фура хориҷа мебаред? Қазоқистон роиш мекунем, иншоалло. Ҳамёрони азиз, ина ман нафаҳмидам. Лимонро ана ҳаминҷо аллакай 40 тонна савдо кард, пулашро савдо мекунанд, мегиранд, мебаранд хориҷи кишвар. Мана бо чӣ тасдиқ номана дар пеши ман, агар шумо бовар кунед, ман Иброҳим қати нав шинос шудам, набераи Ҳоҷи Камол, яке аз ангурпарварҳои пеш-пеши Тоҷикистон. Ангуротонро тамом кардед, не? Не, ҳола ҳаста. Холодильник да хориҷа рӯй кардед, чӣ? Рӯй кардем. Мана дидед, хеле меҳнат аст, ки ангурошон ҳоли тамом нашуда, омада бо лимон мебаранд. Ин кор аст. Шумо ҳам агар лимон кунед, ҳамин хел рафта мехаред шумо. Ҳамин ду фура мезанед, инҷа тамом мешавад. Як фура гирифтем ай Қурғонтепа, Хоҷи Абдураҳим мега, гирифтем, тамом шуд, баъд анҷа омадем. Инҷа мехаред, бо ягон ҷо дига меред? Иншоалло. Худо хоҳад, харида равон мекунед ба хориҷи кишвар. Ман ҳамдиёрони азиз, вақте ман хуш шуд, ки ҳамин Иброҳимҷон ҳамин гапа гуфт, яъне ки лимонҳои мо соҳибашро, харидорашро меёбад, пул ба Тоҷикистон мебиёяд. Вақте ман бениҳоят хуш шуд. Иброҳимҷон, раҳмат ба шумо, ки ҳамин корро мекунед, ки лимонкорҳои мо бехаридор намемонанд, бехаридор намемонанд. Шумо албатта харидорӣ карда мебаред. Ҳамдиёрони азиз, димоғи ман баланд шуд, димоғи ман чоқ шуд, ки ин хел коро мешудааст. Ман ҳозир ман фикр кардам, ки тамошо омадаанд. Не, тамошо не, лимонхарӣ омадагӣ буданд. Ду фура, ду фура чанд тонагӣ? 20 тоннаги 40 тонна мешавад. 20 тоннаги 40 тонна. О. 40 тоннаро аз ҳаминҷа мегиранд, худо хоҳад. Баъди 3-4 сол аз инҷо 2 тонна, ду фура не, 10 тонна мегиред шумо. О, Ҳамдорон азиз, боз як бор такрор мекунам, ҳамон бачаҳое ки пул ҷамъ мекунад, дар хориҷа кор мекунад, дар инҷо кор мекунад, кам кам пул ҷамъ кунеду барои худ чӣ созед? Корхона созанд, а? О. Ҳамин меваам мегиранд, мебаранд, пистазор созанд, ангури мавизӣ, мандарин, апелсин, лимон. Хай, дигар ман чӣ насиҳат кунам? Раҳмат ба диққаттон. Худатон медонеду фикри худатону. Хай, агар маъқул бошад, ягон чӣ нависед ба суханҳои ман.